Хуб, дуруду салому эҳтиромот, мардум, мухлис, бинанда. Умед аз Худо дорем, ки ҳама каса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд бошед. Хуш омадем ба автостудияи Ходими халқ. Чӣ хеле ки мо ваъда додем ва ҳар рӯзе як баромаде дар бораи дин бизнесҳои Тоҷикистон ба ном мулло суҳбат мекунем. Муборизаи ман баъд аз ин ба ино саршидагӣ аст. Дигар ҳар рӯз як барнома дар бораи дин бизнесҳо, динфурӯшҳо, дин савдогарҳо ва аз номи дин миллионҳо коркардагӣ, ягон ҷо кор накарда, соҳиби се-чор зан, се-чор хона, кайфа сафо доранд, барои ё барномаҳо мешаванд. Ҳар камбудие ки ман мебинам, аз ӯ камбудӣ ҳарф мезанам ва ҳамаи ӯро мекашам, меёрам сари инами барнома, дар бораи ӯ суҳбат мекунам, дар бораи зиндагишон суҳбат мекунам, дар бораи корҳои кардагишон суҳбат мекунам, то он ки мардум бедор шаванд, мардум ба афсонаи ё дода нашава ва шуморо фан карда аз номи, намедонам, зиндагиномаи паёмбари ислом, аз номи, намедонам, ҳазратони паёмбар ва саҳобаҳо ва зиндагиномаи модари муслима, бигем ки модари мусалмонҳо ва духтарои мусалмонҳо истифода бурда, нақли холӣ карда аз шумо пул мекунанд. Фақат шуморо ба ғафлат мекашанд, шуморо ба ғафлат мекашанд ва болои шумо Эмомалӣ Раҳмон ҳукм мекунад, яъне ки ҳукмронӣ мекунад. Асос процедураеро ки иҷро мекунанд, шуморо ба ғафлат кашидан, заиф кардан, яъне ки успокоить кардан вазифаи ин мулло ҳаст. Замоне як рӯз як филм дидам, як рӯз як филм дидам, хусусан дар бораи муллоҳо, муллоҳои мусалмонӣ не, муллоҳои христианӣ. Муллоҳои христианӣ ҳамун замон бисёр ҷавонои ятиму сағраву бесоҳиборо гирифта, ба ном ғамхориву дилсӯзӣ ӯро гирифта тайёр мекарданд, хусусан бигем ки ҳамун одамои лозимира, яъне ки патриот мекарданд дар дин, то ки бигем баъд аз номи дин ӯро истифода баранд, ҳар кора кунанд. Хотири оне ки уно агар ягон кор кунанд, заиф бошанд, байни мардумда калла бардошта натонанд, унора айқафошам кам-кам, бигем ки айноми дин, айноми расул, пайғамбар, ҳамун худошон, исавишон чек мезаданд ва бисёр ҷавононро, ҳамаи ҷавоное ки ҳам мекарданд, чек мезаданд, ҳеҷ изо мекашиданд мардум, то ки дар мардум бигӯяд ки ҳамин домуллоҳо моро чек мезананд айқафомон, ҳамун домуллои ҳамун замони хичон. Як рӯз аз ин қисса як ҷавон хабардор мешавад. Ин филм аст, вале ман ссылка ша дар Фейсбук мемонам, баъд бибинед ин филм. Як рӯзи ҷавон хабардор мешавад ва ин ҷавон, бигем ки, кӯшиш мекунад аз яктаи ҳамун инсон интервю бигирад, аз якташ, якташ. Ӯо метарсанд, домуллои ҳамун замон ӯро метарсонанд, ки мо мекишемад, мо дигар ту шарманда мешавӣ, ту дар общество сар бардошта гашта наметавонӣ, мо дигар қафо чек задагием, гуфти ҳамун гапо ҳамин хел. Хулас, медава, медава, аз якташ интервю мегирад, якташ қоил мешава ҳамин чизда, вазъията мега, чӣ шидагӣ аст. Бовар кунин, ку баъди якта гуфтан баъд ҳама мебироя, мега ҳами гапора, ҳамаи ҳамун домулло гирифтагӣ, бигем, ятимо мебироян, ҳами гапа мега, ки моро ҳам хеле кардагӣ ай домулло. Хулас, ана ҳамин систем қатӣ, бигем, баъд инора ҳамун фашаст инора, бигем ки, мешкананда, ки шумо кӯдакҳоро таҷовуз мекунед, гуфта. Хуласиш, як тараф як учёный эксперимент мекуна, як ҷора калон ҳавз мекуна ва дар гирди ҳавз маҳкам мекуна, чанд дона мушера мемонад дар ҳамуҷа, бигем ки муш ҳамун беста, яке ҳавз ҳаҷмаш уқа калон не, ранги як бассейн ворӣ мекуна, хок қатӣ, бигем, ҳам хел омода мекуна, хок қатӣ, ва чанд мушеро дару дурун медоза, яъне берунай бассейн мемона, гирди ӯра бо маҳкам мекуна. Дигим хатор шуд. Як муддат баъд Як муҳлат баъд ҳамун бассейн ҳуй мехӯрад, ҳуй мехӯрад. Яъне бассейн, бибин, як озера кардагида, бассейн ҳуй мехӯрад. Баъд учёный навиштагӣ аст, ки яъне ки чӣ қадар ҳаҷми ов калон набоша, муҳим ӯ аст, ки ба ӯ як шикоф кардан аст, то ки ҳамун, бигем, ҳуй бихӯрад. Ҳамун масъала, фаҳмидед, ҳамун ов ҳуй бихӯрад. Масъалаи динии мо 1400 сол мешава, чанд сад сол мешава, дар дасти шайтоно задагиянд, дар дасти шайтоно, ки айноми дин бизнес, айноми дин хӯрдан, айноми дин тарсондан. Ина ту нигоҳ накун, ки даҳанат каҷела мешава. О, ту нагӯ, ки ту мембрӣ. Охир омадан дар қалғо як гурӯш хичаку пир эълон кардагиян. Ҳар сол қалғо гӯсфанду пул метан ба ӯ, миллионер, миллиардер хӯрдагӣ, хов, аҳл, авлод, гулу гулакош қатӣ. Мефаҳме намера? Яъне ки ино дина овардан дар сари мардум, як, бигем, ки бор кардан, ки ту бояд эшона ҳурмат кунӣ, ту бояд ба ном милло кишид, ба ӯ айноми худо гап зад, ӯра долия битӣ, зиндагӣ кунӣ. Хулас, бигем, ки овардан ҳамин кора кардан. Яъне ӯ учёный чӣ мега? Мега, ҳар чиз чӣ қад зулм боша, ҳар чӣ боша, барои ӯра майдатарин як шикоф дар кор аст, ки ӯра овша сар битад аму бассейна. Яъне ин зулми динӣ аст, ин зулми, бигем, Эмомалӣ мегем, диктатор мегем, ҳамаи ида фарқ нест. Барои мега бошӣ, бояд биёй ӯра чапа кунӣ. Як, бигем, ГЭСа, ҳамун ГЭСам баъзе ГЭСҳо ҳуй мехӯрад, хотире ки мея муш шикоф мекуна, мерава, унамо ова ҳуй мекуна. Шикоф карда, як шикофи муш метавона як ГЭСа ҳуй куна. Барои ҳамун ҳар як коре ки мо мекунем, я майдатарин кори мо ҳам боша, шояд сабаб мешавад, ки рӯзе ин чиз ҳуй шавад. Як навори ма боиси чандин ҷавоно шид, ки ҳуй шидан, ҷавоное ки шогирдои ин муллаҳо буданд, шогирдои ин муллаҳо буданд, хондагӣ буданд, қатишон дарс додагӣ аст. Корое ки оно карданд дар ҳаққи дина, аз номи дин, имрӯз ман, бовар кунед, мегӯм, ку як телефон дорам, агарам як телефони дига бихарам, ба ӯ телефон навор кунам, аз ин телефон дигар садо монам. Ва вақте мепурсам, мегӯм: «Розӣ ҳастӣ садо тамонам?» Мега: «Ҳо». Ман гапи ӯра шумо да намезанам, барое ки ранги афсона ворӣ мешавад, барое ки гапи ӯра аз забони худи шумо бояд бишнавем, ки яъне чӣ коро мекарданд Ҳоҷи Мирзо, дигар эшону дигар муллоҳо, эшони бохтаритон, мавлави бохтаритон, ва дар куҷоҳо зан доранд, чӣ коро доранд ё чӣ қад маблағ доранд, чӣ хеле мардума фан мекунанд, кадом барномаҳо қатъи ино, бигем, ки Россия рафтанд. Хуб, чаро ино ғами бояд ай пушти мардум бестанд, набаро дар талоши мардуманд, худи шогирдошон. Ма, бовар кунед, агар 10 таша овоз шамонам, 10 таша овоз шамонам, ки ҳамон гуфтагие бимонака, овози мара, ҳамин овоз ма бимон, монам, 10 таша овоз шаку аз забони хичон бишнавен, аз забони мане. Ма гуфтаи ӯро шояд барои гуфтан, шояд баъзе ҷоша зиёдтӣ бугум бирам, шояд баъзе ҷоша кам бугум бирам, гуфта натонам. Ҳамин хел аст. Он чизе ки аз забони худаш ҳаст, аз забони худаш шумо унаӯра бишнавед. Ман, худо хоҳад, телефони дига маҷбур ма бихарам, қарзам боша, то ки, бигем, ки дигар садоҳои ӯ бародароро, овозо. Ва рӯзе мешава, ошкора намо меброянд устодошона кардагӣ корошона, бигем, ки чӣ кор мекунанд, меброянд, мегӯянд, чӣ хел ҷавоне ки исломӣ мехона, дарсаш мета, дарсаш мета, ба дараҷае меёраш, ки психически ҷавона ба дараҷае меёра, ки ҷавон мехеза, хоҳари 17-солаи хича дар устозиш никоҳ мекуна. Мега: «Никоҳ ка, биги хоҳари мара, устоди маи ту». Я пирда хоҳари 17-солаша меброра, мега: «Устод, никоҳ ка, биги, барое ки ту ира таҷовуз кунӣ, ман савоб мегирам». Мефаҳме намера, чӣ хеле психологӣ мекунанд ва номошо мегӯянд, чунки ки аст ӯ ҷавон ва чанд сол дар пеши Ҳоҷи Мирзо хонд. Ва Ҳоҷи Мирзо баъд аз фаҳмидан, ки хоҳар дора, хоҳараш бисёр зебо ҳаст, ва ӯра фақат дар бораи, бигем, зана додан, наздикша додан, чӣ хел қатъию доимо суҳбат мекард, хел психикӣ ӯра овард то ҳамун ҷора, ки ӯ ҷавон бихеза, хоҳарша дар ин никоҳ куна, бита бага, ки Ҳоҷи Мирзо, базар роҳати ҷон, ки хоҳари мара ту, савоб мегирам ма, агар ту хоҳари мара бизанӣ. Яъне ки тои дараҷа овардаги инсоно аст. Ман фактош қатъи овозошон хичо намемонам. Ман ози просто и қаракша гуфтаистам шумода, овозошона мемонам, то ки шумо аз забони ҳамон инсонҳо, аз забони шогирдои ҳамин инсонҳо, бигем ки дар бараш гаштагӣ инсонҳо, ки имрӯз меголи бисёранд, гирехтагиян аз барошон. Вақти мусибат зада шид, баъд фаҳмидан, ки ҳоҷӣ, бигем ки КГБ-да кор мекунад, и ҳоҷӣ бизан ё ҳамашон. Вақти ин чизоро фаҳмидан, ана баъд мегӯянд, гирехтан ай барошон. Не ки просто ози гуфта наметавонанд, метарсанд. Каким-то образом чизе меҷиқа вора психологӣ, ҳам психологии динӣ, ҳамун замони гузаштагишон, намедонем, ё баъзе психологии ҳукумат меҷиқа, ино гуфта наметавонанд. Ино да як ҳамун раҳ дар кор аст, ки кушода шава, баъд худошон видео кунанд, биромада дар бораи и ҳоҷиёву устодову муллоҳову чӣ хел кӯлоба ов зад, чӣ хел ҳоҷира файрод кардан, бурдан, гуфтанд, ки давай хонаро мардума таблиғ ки, хона бисоза, мо зурӣ кардагимона зурӣ мекунем, не ки мардума таблиғ ки. Ҳоҷира чӣ хел гирифтан, Россия роҳӣ кардан, ду бор роҳӣ кардан, ду бор ё се бор, ҳамҷо гуфтагӣ аст. Чӣ хел ҳоҷира чанд бор Россия роҳӣ кардан, ки рафта аз мардикоро пул ҷамъ куна, биёя барои хона сохтани Кӯлоб. Чӣ хел Рустаму дигар, Сомону дигар авлодои Эмомалиро овардан, ба ташаббуси ӯ хона доданд. Баъди ӯ ҳоҷира чӣ хел, бигем ки, поблагодарить кардан, гап нест, ҳоҷи, хизматҳои зур кардӣ. Мефаҳмед ёра, ин чизо ганда бисёранд дар Тоҷикистон. Ва он чизе ки ин чиза мардуми оддӣ намедонад, мардуми оддӣ дар бораи и муллоҳошон намедонад. Инора хиёл мекунанд, ки ино посредники байни мову байни пайғамбар аст. Ҳар чизе ки ино мегӯянд, ино рӯзи дурост нақл, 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 нақл. Бибинед, Ҳазрати Умар мега, аз тарафи чап то роста, мега, 16 поргӣ дошт либосаш. Умар, амирулмуъминин, мефаҳмед, амира муъминора амираш, мега, аз тарафи чап то рост 16 поргӣ дошт либосаш, поргӣ кардагӣ буд. Ҳазрати Умар хӯроки як ҳаме хӯрд, хӯроки ду намезад, хӯроки се, ай болош сев, банан, мандарин, ананас, кокос, писта, пистаи Эрон, пистаи, намедонам, Покистону пистаҳои мағзи чағзи дигар давлат, бодоми Ҳиндистон намезад. Килош 500-600 сомон, 50-60 доллара килоша. Шиштаи бега то бегара Умар намехӯрд. Либоси ҳоҷиё табабӣ, ҳар я баромадашта либоси нав, тоқичаи нав задагӣ, дар минбар боло да мешинад, ҳамун гапо ки Лайлатул Қадр мехонанд дар гӯши шумо, мехонанд дар гӯши шумо. Шумо боша лохотронен, бовар мекунен бар ино. Баъд меёран остоста дар садақаву хайр. Ҳама я бача рост гуфт, ба Худо гуфт, ҷавонои Кӯлоба заиф кард, психологӣ заиф кард, Ҳоҷи Мирзо кард. Ҷавони Кӯлобе набуд, ки мусибат Кӯлобда хомӯш беста, не ки любой мусибати Кӯлобда Ҳоҷи Мирзода Кӯлоб, ҷавонои Кӯлоб бовар мекарданд. Меомад, мегуфт, ки ин тақдир аст, ин Худованд аст. Ҳамин ҷавонора психологӣ гуфт, ором мекард, ки чи кор, кори Худо аст. Ҳамин масъалае ки дар Кӯлоб иё кадомид мегӯен, Ҳоҷи Мирзо ғамхори Кӯлоб, ғамхори мардуми Кӯлоб аст. Зад кам аст, нами қадара зад, хес дар калаи Худо гуноҳра бор кард, Эмомалиро, домодша, фирмаи Фарозша озод кард аз гуноҳ. Ҳамин хел аст. Кадомид мегӯен, ки Ҳоҷи Мирзои барои миллат аст, ғамхори миллат аст? Кадомид ира мегӯед? Чаро як бор аз пушти халқ выступать накард? Чаро набуромад, нагуфт, ки ин чиза бо мутобиқи замонавӣ бояд тафтиш карда шавад? Агар ки ин перевес боша, агар ин ҳамун, бигем, стандартҳои ҳамин ҷаҳонида, агар ки имрӯз мошинсохтагӣ инсон медонад, ки мошини ӯ чанд қа бора қувва мекунад, агар аз ҳамин меъёр зиёд боша, спуска биомӯзанд. Дар ин ҳолат дар хуни ино, яъне ки ҳамун раҳбар ва иҷозатдодагӣ, фирмадор, соҳиби кор, шофёр ва ғайраҳо, бигем ки бояд ҷавоб биган. Ира мо инкор карда наметонем, ира ягон грамм динам инкор карда наметонам, балки дин ҳамира мега, ки биомӯзед, биомӯзед. Мисол мегирем, як одам Инами раҳа раҳ сохтагӣ одам медона, ки инами раҳ чанд поворот дора ва повороташ чанд градус аст. Дар ҳамин ҷа мемонад знаке, ки бигем 40 бояд таҳай кунӣ ё 60 таҳай кунӣ, барое ки ӯ медона, онаҷо градусш баланд аст. Мошин аз 40 ай 60 боло боша, гашта мо наметонӣ, яъне ки меброи мерай айра. Ура сохтумон, яъне ҳамон ҳисобу китоб қатъ кардагия. Дар ҳамин ҷа бигири 120, 140 биҷиқива, дар поворот вписываться накунӣ, яъне туғрӣ нагири, даромада натонӣ. Дар пассажир, чор пассажир дорӣ, ай раҳ биромадӣ, рафтӣ, задӣ, ҳамат ҳаром мурдед. Дар ин ҷа гунаҳгор ки аст? Худо? Дар оҷа знак истодагӣ аст, знак, яъне ки барои ту роҳа сохтагӣ одам, роҳа сохтагӣ одам, градусои раҳа ҳама ира меомӯза. Барои ту огоҳӣ мемона, ки инами раҳ хатар дора, мошин ҳаракаташ аз ҳамин зиёд, градуси гардишаш калон мешава, меброя айра, мемона барои ту. Ту қотили инамиё ҳастӣ. Барои чӣ? Барое ки тура омӯхтан, мондан, ки инами зиёд нара, инамиҷа поворот опасный буд, не ки ту 120 ҷиқидӣ, гӯш накардӣ знака. Ту қотили хуни инамиёда, чор нафар мисол ки ҳастааст, дар хунаш дар қиёмат ҷавобгӯ ҳастӣ. Чаро Ҳоҷи Мирзо нахест ҳамуру ҳамун шабу рӯз барои наи мардум ҳамин гапа гап зана? Инаи инсони, инсони динӣ аст. Савол: инсони динӣ, пешвои дин, барои мардуми Кӯлоб, ғамхори мардуми Кӯлоб, чӣ ба шабу рӯз нахест, нагуфт, ки мо бояд аввал боомӯзем, барои он ки дин мега, ки шароита боомӯз, баъд фикр назарта, баъд бигем, ки фатвои динира бирор? Резко хеста, худоро гунаҳгор карданд. Ҳайвони резко утарӣ мекунӣ, резко рафта хеста, гуфтаи тақдир худо аз илоҳӣ аст, мо ҳар касе омадем, ба сӯи Парвардигор бармегардем, дигар мо зидди Парвардигор чизи гуфтанӣ надорем, ҳеҷ ҷон амонат аз Парвардигор аст, дар инҷа ҳеҷ ка гунаҳгор нест. Гуфт, мардума чӣ кор кард? Успокоить кард. Ҳамин бародари Кӯлоб биромад, амо бигем, ки аз чармгаро бисёр гапи хуба гуфт. Гуфт, мардуми ҷавони Кӯлоба ҳамун шасти аловша хомӯш кардагӣ, заиф кардагӣ психологӣ Ҳоҷи Мирзо аст. Ба худо, Ҳоҷи Мирзо инами кора кардагӣ аст, барое ки то ин вақт мегуфт, рост мега, то имрӯз ҷавони Кӯлоб чизе набуд, ки як воқеа шава, ӯра тафтиш накунанд, ӯра просто так бимонанд. Вақти ҷавона гирифтан, аз кӯча бурдан, ба номи гунаҳгори наркотику наркотик бизнес задан, куштан, куштан, резко муллоро дар масҷид подключать кардан. Ҷавоное ки масҷид мерафтанд, муллоҳо доим дар бораи нами шаҳид шидан, нами чизо мега, амри маъруф буд. Ҳамун шабу рӯз доимо мега ку инами мерафтӣ. Барои чӣ? Барое ки ҷавонора психикӣ ором кунанд, ором кунанд. Вақте ки агар аз душман, аз дасти душман, душмани нохалаф, ба ногоҳ, случайно агар ягон одам кишта шава, ягон ҳодисае ки шава, дар ин ҳолат бигем, ки он одам шаҳид мешава ва ӯ одаме ки ёра киштагӣ ҳаст, ӯ дигар дар ғазаби Аллоҳ гирифтор мешава, ӯ одам ба хуни дига дар қиёмат ҷавоб мега. Ӯ ҳуҷҷате нест, ки мо ӯра бизанему бикӯбему ӯра намедонам кори дигар кунему зиндон кунем. Ӯ дигар дар ғазаби Худо гирифтор шид, ӯра Худованд дар қаҳри дузахт мепартояд. Шабу рӯз мега, инами амри маъруфо буд. Шабу рӯз и намегуфтам прямой, ки мисол кадоме ки ҳамира зад, назанениш, ҳеч наген, ӯра дигар Худо худаш медона, итаре нест. Фақат қиссаҳо меоварданд, ки фалон, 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 фалон дар уҷа саҳоба ё намедонам амирулмӯминин ё дигар инсон ё паёмбар чӣ гуфт дар ин масъала. Дар ин масъала паёмбар чӣ гуфт? Паёмбар гуфт, ки агар хуни як инсона бегуноҳ агар ки резона як инсон, Худованд ваъдаи Парвардигори меҳрубон аст, ки ӯра Хунша намебахша, қаҳри дузах замебара мепартояд. Яъне дига инҷа ҳоҷат нест ура мо спрос кунем. Барои мемонем мурд, баъд Худованд худаш разбирать мекунад уҷа. Ҷавонора психикӣ ором мекард, психикӣ, психологӣ кор мекардан ино. Вазифаи мулло, вазифаи мулло, агар шумо надонед, ман баротон мегӯм. Вазифаи мулло психикӣ ором кардани ҳамон минтақа ва аз номи Худо, номи Расул ва ситуатсияи вариантҳои ҳамон асри замон бигем ки контрол кардани ҷомеа ҳаст. Ягон грамм оне ки нест ки ӯ тура мусалмон куна, ту мусалмон бошӣ. Ачки накунем намеша уфтозад. Вазифаи ӯ нест ӯ тура мусалмон куна, ту мусалмон бошӣ, аз мусалмонӣ огоҳ бошӣ. Вазифаи ӯ нест. То чанд дар нақл бофтаву сохтаи ӯ агар ту дода шавӣ, барои мулло выгодно аст. Агар ту аз мусалмонӣ огоҳ бошӣ, ту бидонӣ ислом чи аст, ту бидонӣ ки нақли ё дурӯғ аст, ту бидонӣ ки ин чизо вуҷуд надорад. Ту агар аз ислом бохабар бошӣ, бихезӣ бигӯӣ ки э бародар, ча биё, Ҳазрати Умар аз тарафи китфи чап то китфи рост 16 поргӣ дошт, мегӯӣ худат. Ту инаи либоса шарм намедорӣ пӯшӣ? А? Ту чӣ пӯшидаисти ҳозир? Ту чира нақл дорӣ барои мора? Вообще-то Ҳазрати Умар якама дуюм авқот намехӯрд, ята мехӯрд. Хоб, иҷа биё ку Василий, ту чӣ гуфтести иҷа? Ти пистара задести, мағза задести. Барои ин диндорҳое ки имрӯз мо дорем, барои ино выгодно нест ки шумо аз дин огоҳ бошед. Барои ҳамиам нақлҳо зиёд аст, доимо нақл аст, доимо қисса мегӯянд, доимо шуморо афсун мекунанд, доимо шуморо дар афсонаҳо мекашанд, то ки шумо дар афсуну афсонаҳо гирифтор шед, ҳушотона банд мекунанд. Кадоме шумо дар ислома ёд дод? Ҳамин нақл ислом аст? Ҳамин зиндагиномаи намедонам як инсон ислом аст? Ҳозир вақтҳои охир зиндагиномаи дига ӯ буд шид ё тамом шид ё ки эконом кардестанд ӯра, зиндагиномаи инсоно да гузаштестанд. Як рӯз гӯш мекунам яташ аз як ҷои дига мало. Ман ёра бисёр гӯш мекунам, бисёр таҳлил мекунам. Ман Худо хоҳ ваъда додагӣ, ман таърихи ислома мегирам, меом зиндагиномаи бигем ҳамун саҳобаҳо ва ғайраҳоро ман меёвам, меёрам, мехонам ҳамаёра ва баъд аз ӯ ман қатъи миллаҳо баъд разбора сар мекунам. Не, сар кардагим ак ҳозир ин нест. Не ки баъд аз ӯ ман ӯро мекашам, меёрам сари масъалада. Дар бораи зиндагинома ва нақлҳои иё то куҷо асос дорад, дар ин масъалаҳо бигӯем ки мо чӣ кор мекунем қатъино, баъд майда када бигӯем чақчақ мекунем, ана спрос мешава ин масъалаҳо, саволу ҷавоб мешава ин масъалаҳо. Ин масъалаҳо просто и хел бигӯем ки намемонад. Ин масъалаҳо просто так дар майдон намемонад. Мо бояд чеҳраи аслӣ инсонҳое ки аз номи дин, кайфа сафо, истироҳат, оддиқ, зангирӣ, мардума фан кардан, инора мекашем, меёрем, мекашем рӯи саҳна. Мо чеҳраи аслии инора, чеҳраи аслии ино кистан, ино чӣ кор мекунанд, манбаи даромади ино аз куҷо аст, чанд зан доранд, чанд хона доранд, чанд сум пул доранд ино. Мо манбаи даромади иёра мекашем, сари масъала меёрем. Баъд шумо бибинед ки ино воқеӣ ислом меоварданд, ба шумо таблиғ мекарданд, ё ки бофтаву сохтаву нақлҳову дар асл туғрӣ намегирифтагӣ чизоро барои шумо бигем ки мегуфтана, то ки аз ин чиз манбаъ бигем даромад бигиранд. Фаҳмидед? Хулас дӯстои азизом, буд шидааст дигар қиссаҳои бигем фикр кунам саҳобаҳо буд шид, ҳозир дигар қиссаҳои нав баромада истодааст. Записҳои бигем 2000 бигем ҳамун 23 24 баромада истодааст. Дар ин масъала шумо шунавидед, нашунавидед, намедонам. Яке боз аз диндорҳои як кишвари дигар, ки ман мисол чандин забонам медонам, ҳамун диндорҳои дигар кишварҳоро ҳам гӯш мекунам. Хулас иҷоҷош безиба чӣ хеле аст, ки ҷо монда намеша, ҷо монда. Хулас аз нақл сар мекунем, то ки бигем, ки фаҳмо боша. Як ҷавон аз Покистон будааст, як ҷавон аз Покистон будааст, номаш Муҳаммад будааст. Вақте ки ба дараҷаи ба Муҳаммад ин ном меҳр доштааст, ки ҳар инсоне ки агар Муҳаммад гуфта файрод кунад, ӯ дар ҷавоб саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васаллам мегуфтааст. Хулас бисёр хуб. Рӯзе Муҳаммад охирон тангаша ҷамъ карда, бигем ки ҳаҷ меравад, ҳаҷ меравад. Ҳаҷ мерава. Дар ҳаҷ ё ҳамашон сохтанда. Воқеан ман баротон мегӯм, ман таҳлил карда метавонам, ки ин чизо, ин фантазияҳоро, ҳамун мисли ки ҳамун як профессор будааст, профессор самолёта паридааст, раду барқ шидааст, баъд самолёт шиштааст, фаҳмидед, самолёт шиштааст дар раду барқ, баъд ё бояд мерафтиян, илоҷ надоштиян, баъд дигар мошин қати ҳаракат кардиян, дар ними раҳ рафтиян, ки дигар ҳаво гирифта ба дараҷае шидааст, ки ҳичи нест дар майдон, яъне ягон ҷо нест, единственный як хонаи кампир аст. Сказкара бибинед, да, ҳеҷ ка нест, як хонаи кампир аст. Неки оп бояд психики шуморо психологически бояд туғрӣ кунад. Мало мерава пустыня, профессор пустыня мерава, мошин қатӣ, ҳеҷ кас зиндагӣ намекардаги ҷуда, як кампир қатӣ набераш зиндагӣ мекунад. Ана ки тасаввура бибинед, ҳеҷ ка набудаги ҷода чироғ гирён шидагиай да, свет истодагиай. И профессор ҳамунҷа мерава, ира Худо бурда истодааст, Худо. Ӯ кампир доимо гиря мекардааст, аз Худо зора мекардааст, ки е Худои, ин набираи ман касал аст, я фақат ҳам профессор метавонад табобат карда. Аз куҷо ӯ кампир медонад, ки профессор метавонад табобат карда? Ӯ замоне ки бигем аз ҳамаи чи кандагӣ, цивилизатсия кандагӣ, бисёр як чиз. Ӯ кампир тем более дар як пустыня зиндагӣ мекунад, ӯ аз куҷо медонад, ки ин профессор набираиро табобат мекунад? Ҳозир замони интернет аст, шумо профессорҳоро намешиносед. Ӯ кампир ҳамун замон дам профессорро мешинохта. Ӯ профессор аз як ҷои дигар будааст. Мебофанд она ёро бара, мебофанд дуруға, медоне намера чӣ хел мебофанд. Баъд ӯ мерава дар уҷа, бигем ки шав дар ховуш медроя як одам, қатъи одам магазин медроянд, чӣ коре мекунанд, бисёр бӯе ки дора, ӯ бӯ нотакрор аст. Аз хов мехеза, ҳамун магазина мебина, мерава ҳамун магазин, мега: «Барои мара атр бите». Ӯ атрора пешниҳод мекуна, бӯ мекуна, бӯ мекуна, бӯ мекуна, бӯи ӯ атр нест. И фантазияида подключать кардагиян, психологи шуморо ку давить кардистанда. И аввал психически меояд и тарафаш, баъд аз ӯ ҳамун атра бӯ мекуна, бӯ мекуна, нест. И ҷавон вағас мекуна, ки барои мара атрера биёрен, ки ман шав бӯ кардагӣ будам. Ӯ мега: «Охи, шав иҷа набудӣ, бӯ накарда будӣ». Мега: «Не, ман будам дар иҷа, қатъи як одам, як инсони нуронӣ будам, ӯ пайғамбар будааст, пайғамбар хестааст, омадааст, хотири ҳамин инсон, ки номаш Муҳаммад будааст, ҳар гуфтанда саллаллоҳу алайҳи ваолиҳи васаллам мегуфтааст, хотири пайғамбар аз гур хеста омадааст пеши, ба нақли миллаҳо, дар ховуш рӯҳш омадааст, омадааст, ки ҳамун бӯи хушрӯ рӯҳ доштааст». Баъд намеёва. Ҳамун шав Дар хоби як шайхи дигаам пайғамбар одновременно ҳам иҷа будаги аст, уҷам рафтаги аст, рӯҳ акда ҷа медуроя, мега ки дар Макка меҳмон дорем. Яъне ки ҳамун меҳмон дар ҳамин Макка ҷонаш меброяд. Пайғамбар медона ку ҷонаш меброяд. Бояд ҷони ӯ дар қичоқи ту бирояд, ту бояд ӯро гуру кафан кунӣ. Ӯ шайх авлиёи Макка будааст. Авлиёи Макка будааст. Як ганда зур мебуфани ами фантазияра. Баъд авлиёи Макка баъд аз дар ховуш пайғамбар дуромадан мехезава, давида када мерава дар ҳамун дукон. Пайғамбар дар и мега ки он бӯи атри мара кофта истодааст, ки ӯ атр дигар нест, яъне ки ҳамун замонда буда, аги атр и замонда нест. Баъд шайх медава, меоя Макка, я магазин, магазини атр, мега ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ, кайфи ҳолтон, кайфи ҳолтон, ӯра мепурса. Ӯ мега шукран, я шайх, шукран. Мега тинҷи шайх, мега ҳамиҷа як ҷавон духӣ кофтеста, бӯи атр кофтеста. Кани ӯ ҷавон мега? Мега ӯ ҷавон ҳоҷи ҳамис биромад мега. И медавай қафо, шайх мерава, ҷавона меёва. Ҷавона меёва. Меёра Макка меёра, магазин меёра, намедонам, меёра дар кӯча буд, қисса хулас. Қатиш салом алейк мекунам, мега ту меҳмон ҳастӣ имрӯз дар Макка. Мега ҳо, бале. Мега бӯи атр кофта истодӣ? Мега бале. Мега чӣ хел атр буд? Мега ӯ атре ки ман дар атрхонаҳо кофтестам, наёфтестам, бисёр як атри баланд буд. Мега аз куҷо фаҳмидӣ ӯ атра? Мега шаб дар хоб як мусфед дуромад, як одами нуронӣ ҳамин гапа гуфт. Баъд мега ӯ пайғамбар буд. Ту меҳмониш омада будӣ, пайғамбар хеста рӯҳш ба пеши ту омад ки ту як инсоне ҳастӣ ба номи пайғамбар биган, дига ҳамин фақат саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯӣ. Бисёр як инсони эмондор ҳастӣ ба пайғамбар, номут Муҳаммад буд, барои нами хест рӯҳш омад барои ту пешвозгирӣ. Нам хеле баъзе хеста омада меистодай пешвозгирӣ. Дар ҳолат ҷавон и гапа шунавидан баъд дига дар қичоқи шайхи ҷонаш мебирояд. Шайх васияти пайғамбар ки шайх тира бояд гуру чӯб кунӣ ва ӯ шайх ӯра мегира гуру чӯб мекунад. Я мошалло бигин мега, я мошалло, Аллоҳу акбар бигин, охи ягон чӣ мега. Бигин. Қисса бофӣ, қисса. Оли ман гуфта истодам ку ман касе то қиссоира мегирам инора. Як телефони дига мегирам, видеошона ман мегирам, қиссошона. Ман барои шумо ҳамаша якта якта таҳлил мекунам ба зиндагиномаи худчон, ба фантазияи худчон баротон ман таҳлил мекунам, метам. Пӯст ҳар чӣ фикр дорем бигин, ман муқобили дини ислом нестам, не ки дини ислома то куҷо инаё ҷазир кардан, ира ман ошкор карда додани ҳастам ки инаи инсоно аз номи ислом, аз номи мусалмон, аз номи пайғамбар, аз номи саҳоба то куҷо дина ҷазир кардан ино. Инамино то куҷо ҷазир кардан, ман ҳамиёра то куҷо дина бизнес кардан, то куҷо аз дин даромад гирифтан, чӣ зиндагиҳо доран ино, чаро ино доимо мешинанд нақл мекунанд, доимо як нақл доран ино, любой ситуатсияда, любой вазъиятда як нақл доранд. Чӣ ба и қадар ино дини ислома гунаҳгор мекунанд? Барои хотири Эмомалӣ Раҳмона дифоъ кардан доимо худоро гунаҳгор мекунанд, дина гунаҳгор мекунанд. Ҳар чӣ шавад, дига тақдир буд, Худованд дар пешониш навишта буд. Ина мегӯм ку ӯ рӯза ҳамун шидагӣ мурдора ҳозир биромадан, мегӯянд дар тақдир насиб дигар пешонӣ ё ҳамин навиштагӣ будааст. Яъне Худо гунаҳгор аст ки ё ҳамин навиштааст. Айби Худованд аст. Ман 100 бор гуфтам, кумур мекананд, ашёи хом аст. Дар таркибаш газ дорад. Вақти алов додӣ, газ выделять мекунад кумур. Фурӯхтани кумур, яъне ашёи хом, дар халқ, инсоният барои алов кардан и категорически манъ аст, барое ки заҳрнок чиз аст. Дар халқ фурӯхтан и категория манъ аст. Дар ин айҷо кумур фурӯхта мешавад. Ҳоли ман мерам, кумур мегирам, меброя. Ина мода уже сезон шид, сезони шашлик шид, меброя. Ман баротон кумура нишон медиҳам. Кумури дарахт аст, кумури ҳами кумур аст, ангишт мегем ку, чандин намуд кумур аст. Чӣ кор мекунад? Кумура майда мекунад, ангишта майда мекунад, месӯзонанд, газша мебуроранд, гази ӯра мегиранд аз баданаш, бо ӯра айсарака бублик вори, бублик вори аппарат доранд хеле барои гриля, яъне ки шашлик кардан, мерезанд, ӯра мемонӣ, бӯ надора, бӯи кумур надора. Кумур ворӣ месӯза, бӯи кумур надора. Барои чӣ? Барои он ки гази ӯра бировардагиянд. Чаро? Кӣ литсензия дод и кумура? Кӣ фурӯхт? Кӣ овард? Кӣ харид? Ҳамаи бигем, айби хича дорад. Ман мегӯм ку, барои шумо мегӯм, бибинед, Ҳоҷи Мирзоро биёрен дар Олмон, дар немсо бишнонен, амри маъруф куна, мегзара ҳамин амри маъруфаш. Худованд ита кард, пайғамбар ита кард, Расулулло ита кард, гӯш мекуна ягон ки амира? Мега: «Ту чи афсона гуфтест?» Ёзи ино ҳамун дине ки худшон то инами қасол мегуфтанд барои ёра, мегӯянд ки ё ҳамашон хато буд, ё барои управлять кардани инсонҳо буд. Халос. Хоб, ино дигар бовар надоранд ин чизда, яъне ки ҳами гуфтагиҳои ёда бовар надоранд. Худшон дар кор бошанд, китоб доранд, мехонанд, ҳамуро 70%-ша бовар надоранд, я 30%-ш мега, ки иҷош воқеият дора, иҷош дигар воқеият надорад. Хулас, агар мо битонем ози Эмомалиро биёрем Олмонда, гуфтам, президент монем, метавона президент шида? Наметавона. Барои чӣ? Барое ки халқ намемонад. Иҷа гунаҳгори аслӣ халқ аст. Чаро Эмомалӣ дар Олмон наметавона президент шавад, дар Тоҷикистон метавона президент шавад? Барое ки дар Олмон метавона Эмомалӣ президент шавад, не ки ай срокаш зиёд не. Дар Олмон метавона Эмомалӣ бачаша раиси Берлин монад? Наметавона. Дар Олмон метавона Эмомалӣ Раҳмон бачаша биёра, духтарша биёра, вазири парлумон мона, раиси парлумон мона? Наметавона. Дар Олмон метавона Эмомалӣ Раҳмон домодша раиси банк мона? Наметавона. Барои чӣ наметавона? Дар Олмон метавона Эмомалӣ Раҳмон конститутсияро, қонунро иваз кунад барои фоидаи худаш? Наметавона. Барои чӣ? Барое ки халқ аз ӯ дифоъ мекунад. Дифоъгар, защитаи конститутсия, қонун ва ғайра халқ аст. Мефаҳмед амира? Вақте ки халқ хомӯш боша, агар немисо хомӯш боша, Эмомалӣ метавона дар Олмон президент боша, Эмомалӣ метавона конститутсияи Олмонро алиш куна, Эмомалӣ метавона даромада бигира, Эмомалӣ метавона компанияҳои Мерседес, Аудиву дигара. Олмон ҳақ надора бо мутобиқи қонунаш кам компанияҳои Мерседес, Аудиву дигар, Волксвагени дигара бигира. Поколение на поколение компания омада истодааст, соҳиб дора. Ҳақ надора Олмон аз ӯ бигем ки чӣ кор куна, ӯра молша бигира ай дастшон. Эмомалӣ бозорора мегира, хисрбачош тамоми моликияти мардума, аптекара мегира, заправкара мекаша, мегиранд. Чӣ чизе ки маъқул шонай, кашида гирифта истодан Эмомалӣ. Хоб, яъне ки ино чӣ мегӯянд? Дар иҷа наметавона и кора карда Эмомалӣ, барои он ки мардуми иҷа зинда ҳастанд, ранги мардуми мо мурдагӣ нестанд. Мо ходячий трупем, мефаҳмӣ? Инами я мурдара биги, чапак, ростак, чихтишк, чӯбда бибандаш, тай зиминда, болои хок буроруш, дуруни ов парто, уда похренай, похренай, мурдагиаю, намефаҳма ичира. Мо ҳам мардуми Тоҷикистон ходячий трупем. Мора психически миллаҳо ходячий труп кардагиянд, мефаҳмед? Психикӣ миллаҳо мора ходячий труп кардагиянд. Эмомалӣ саркалапо мекунад, зиндон мекунад, овда мепартоя, мекиша, молта мегира, ҳолта мегира, ҳамсоята мебара, бачата кишта истодан, бачата облава карда истодан. Мода похрена, зомби гашта истодем, манқурт, манқурт. Реально мора аз номи дин манқурт сохтанд. Ба нақлҳои динӣ, хубиҳои саҳобаву пайғамбара, дигара, дигара, дигар моро манқурт сохтанд нақлҳо қатъӣ. Леки нақлҳошон 99% дурӯғ аст, бофта аст. Шояд 1%-аш асл дорад дар воқеияти зиндагишон. Агар ки 100%-ам нақлҳо асл дошта боша, ино худшон ягонташ ба нақлҳои худшон туғрӣ намегиранд. Баъд мебофанд, мегӯянд: «Миллора гуфтагиша бики, кардагиша накӣ, бача, накӣ. Ӯ кадаги кайфа ту накӣ, бача. Ӯ гирифтаги панҷшашта зана ту накӣ, бача. Ӯ мегуфтаги нақлҳоро ту накӣ, бача. Ӯ гуфтагиша бикӣ, яъне ки ту раб ша, ғулом ша, накӣ». О милло гунаҳгор боша, хотире ки ӯ дина хуб медона, Қуръона медона, ӯ бахшиш дор. Ҳоли як рӯзам як бародар қатӣ дар ҳамин масъала ман суҳбат кардагӣ будам. Як бародари хидм аст, дӯсти наздик аст. Ӯ ҳам, мегӯем, тари бисёр динӣ аст. Савол додам, гуфтам: агар нами як мулло бигӯяд, ки наму кора кардан дар кор аст аз нигоҳи дин, ман бихезим, бирам, бикунем, ки ӯ кор ғалат бошад, чӣ мешавад? Гуфт, ки агар ӯ кор ғалат боша, мулло 40 савоб мегираву ту гуноҳ мегирӣ. Ай, ӯ мулло гуфт, ура ку ман накардам, ма гуфтам муллода, ки шояд ҳамин ғалат аст. Ӯ мулло гуфт, ки не, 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 ира шариат иҷозат мета, бикӣ. Ман хестам, кардам. Ӯ чӣ хеле 40 савоб мегирам, ман гуноҳ мегирам? Баъд гуфт: «Бес, бес, бес, бес». Гуфт, бой қайдига фикр кард, фикр кард, фантазияра включать кард, включать кард, гуфт: «Не, не, мулло 7 савоб мегираву ту гуноҳ намегирӣ». Бибин, мулло ҷиноят куна, савоб мегира. Яъне ки ҷавона то куҷо ақидаша, бигем, ки качать кардагианда дар ҳамон соҳаи бигем, динӣ. Мулло агар иштибоҳ куна, савоб мегира, 7 савоб. Не ки агар ӯ иштибоҳро ба дасти ма бикуна, барое ки ӯ иштибоҳро мулло карда буд, ман, значит, гунаҳгор намешавам. Не ки барои иштибоҳшам мулло 7 савоб мегирифтааст. Ҳамин аснод, далел овард, барои ман нишон дод, ки ина ира Худованд гуфтагӣ аст. Гуфтум: «Қарсак, бародар». Баъд каме дига баъд хулоса омад, ки чё-то ма бовар накардестам, мегӯем, гапҳо шуда. Баъд бо рафт, чим чиёи дигара кофт, каме дигар ай телефону шишт, кофт, ба омад, гуфт: «Не, не, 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 бародар», гуфт, «бародар», гуфт, «ман иштибоҳ кардам». Дар ин ҳолат там гунаҳгор намешавӣ, мулло ҳам гунаҳгор намешавад. Овард, короче, ҷиноята освободить кард ҳард монада, барои ки ӯ фармон дод, ма кардам, значит, короче, ӯ ҳам бегуноҳ шид, ма бесавоб монд. Не ки, гуфт, савоб намегирифтааст. Ман ина кофтам, дигар масоилоро дидам, омадам, гуфт, савоб намегирифтааст. Дар як масоил гуфтагӣ аст, 40 савоб мегира, дар як масоили дигар гуфтагӣ аст, 7 савоб мегира, дар як масоил гуфтагӣ аст, 3 савоб мегира, дар як масоил будааст, ки дар инҷа савоб намегира. Ҳамин гуфтам: «Кадомиш туғри аст аз нигоҳи худат?» Ӯ мара дид, ки агар бугум, ки ҳамин 3 савоб туғри, барое ки ма ошкор гап мезанам, дӯстодам ба ҷо намекунам, хеле, бигем, открыто аст гап мезанам. Ӯ ҳама ҳастанаф ягон гап мега, биё, гуфт, нолша интихоб кунем, гуфт, на хафа шава, на мулло. Ба гуфт, 0% ҳеҷ кас савоб намегира, ҳамиш туғрияй, гуфт. Бибине, хоб, яъне то ин дараҷа, бигем, ки мардума психология овардагӣ аст, ки то 40 савобо барои иштибоҳш мегира. Уҷа ҳисобам кардестан, савоб 40-та барое ки хато кардестан. Ана айнан анами чизора муллоҳо барои худшон преимущество карда мегиранд Тоҷикистонда. Яъне гуноҳи ё карда, гуфтагии муллора бикӣ, кардагиша нак. Ӯ мулло мехӯрдаги авқота ту нахӯ. Не ки ӯ гуфт, ки ту агар гишна бигард, дар шикамат санг бибанд, саҳоба гишна буд. Не ки ту ӯ кора бикӣ, барое ки мулло гуфта истодааст. Не ки худаш намекуна и кора, худаш задаги шикамаш, гуфти ҳаму гапо туп воридам каги. Мегум ку, агар ҳам чор муллоро дар хонат файрод ки марака дошта бошӣ, 3 рӯз дар хонат беста, чорум рӯз маҷбур мешавӣ туалети дига биканӣ, барои ки туалет пур мекунанд, ба дараҷае мечаранд, човара комбайн ворӣ мезананд, якума, дуюма, сеюма, мағзи, чағзи, писта, бодом, ов, кола, пепси. Любой кола, пепси, фанта дар таркибаш нол азда чанд милли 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 спирт дора, барое ки вайрон нашидан, ҳамун чиз вайрон нашидан, спирт дора дар таркибаш. Мега ай кола брез, ай фанта брез, ай фалониш брез, сока биёр, мега соки олучагӣ, сев ма уна шоу бараку. Ма агар мисол гирем, мисол чака бихӯрам, чака бихӯрам, баъд аз он бо ягон чизи дига, мисол дута чиз аралаш кунам, сразу шикамдард мешавам. Офарини желудкаи паданалато ку уна шоу бара вес маракара аралаш мекунад, шикамдард намешавад. Ин миё бовар ка, оли як ташамира пурсида будам, гуфт ки мало, гуфтам як дам медозан худошон, худошон гуфт, шикамошон соз мешавад, шикамдард намешавад. Представить ки я дастархона аралаш мекунанд, якум, дуюм, тухм, колбаса, сосиска, писта, мағз, чағз, кола, пепси, фанта, намедонам, чака, айран, сок, соки сев, соки олуча, ҳамаро аралаш мекунанд, гови Карпат ворӣ мезананд ку шикамдард намешавад. Чо бара шиками омӯхта шидагани тари хӯрданда. Ҳози агар ту бихӯ, шикамдард мешавад. Зимистону тобистон ё мезананд ку шикамдард намешавад. Зинда бошам, ватанам. Ба саломатии сари худи шумо аст ки шуморо ман кӯшиш мекунам аз ғафлат бедор кунам. Шумо дар ғафлат, дар афсун ғалтидагиед. Оле дӯстум мега ки бародар Астанаев ин миллиотра дуо мекунанд, дуои ӯ мегира, багем бисёр дуо, майли дуо кунед, дуо кунед, ҳар коре мекунед, чизе ай дастон меяд, ҷоду кунед, дуо, ҳар чӣ метавонед бикунед. Вазифаи ман инаи мардум аз ғафлат бировардан аст. Ҳамин мардум аз ғафлат бироя, дуои шумо кора намекунад, ҷодуи шумо кора намекунад. Ҳар чи аст ӯ дар психикаи мардум, инаи ғафлати мардум даст ҷодуи шумо, и дуои шумо. Мефаҳмед намира? Мора она офаридгор дорем, мо такя ба офаридгормон дорем, ҳар чи раво мебина офаридгорро мо қабул дорем. Барои мара кофириро раво бибина агар офаридгорам, мегӯем ку беиҷозати ӯ барги дарахт намежим. Ба значит ман кофирам шам, ба иҷозати ҳамон мешам, мусулмонам шам, ба иҷозаташ мешам. Беиҷозати ӯ ин сухан аз даҳани ман намебирояд. Беиҷозати ӯ. Дигар худовандам иҷозат дод ки офаридгор ки бибро гап за ки дин дигар дар кураи замин хӯроки шағолу шайтон шид, дин масқара шид, дин мазоқ шид. Иними чизам худованд дар дили ма дохта истодааст, дар забони ма оварда истодааст. Ина ман пеш худам нагуфта истодам, ранги ҳамало ман ина пеш худам нагуфта истодам. Нақли дурӯғ мега, мега ки худованд гуфтира, ман пеш худам намегум ира, ман ина пеш худам нагуфта истодам. И забонда значит худованд дохт ки бибро. Ҳеҷ вақт худованд дар забони як инсон намедоза зидди дини ӯ бихеза биҷанга. Ман зидди дин нестам, ман зидди динбоз ҳастам. Ман ягон ояра инкор кардагӣ нестам, ягон ҳадиса инкор кардагӣ нестам, лекин нақлҳое ки инаи миллаҳо мекунанд инкор мекунам, барое ки ино дурӯғ мегӯянд. Агар ростам бошанд, барои заиф кардани шумо мегӯянд. Дар ислом танҳо нақл, дигар садақаву хайр, сахавоту сархамӣ нест. Дар ислом бисёр шуҷоати ислом аст. Агар ислом шуҷоат намедошт, то ин қадар рушд намекард. Ба садақаву ба хайр, ба бечорагӣ ислом рушд намекард. Лекин ино ҳамун самти бечорагиша гирифтан, овардан, ислома заиф кардан, мусалмона заиф кардан. Мардуми Кулобе бовар кунед, ин нереально буда. Ин мардуми Кулоба СССР, Ленин, Сталин, Пушкин, Хрущев тамомаш қатъи мардуми Кулоб сарбасар шидагӣ аст. Наметонист ин мардума на колени мона таслим куна. Лекин Ҳоҷи Мирзо ба шайтонӣ тонист ёра. Ба инами номи дин, саҳоба, худо ҳамин мардума психикӣ мулоим карда ку тонист ин мардума ку дар пеши Эмомалӣ на колени бишнона. Мефаҳме намера? Ин шӯхӣ нест, ин масъалаҳо шӯхӣ нест. Боқӣ саломат, сарбаланд. Хонобод бошед. Гуфтиам гапҳо ҳаматон, I love you. Хуш омаден. Подписка кунен, лайка бизанен, поделить иш кунем ба ҳамун эшонора. Ман ба наздикӣ тариха меорам, ман аз рӯи таърихи ислом қатъи ё суҳбат мекунам. Худо хоҳа, ман ози кофта истодам, ба ҳамин забони, бигем, кирилликӣ ягон ҷо пайдо кунам таърихи ислома, зиндагиномае, бигем, ки пайғамбар, саҳоба ва ғайра ва ғайра. Ман ӯро ба забони кирилликӣ пайдо кунам, бигем, ман ӯро мехонам, ҳамаша меомӯзум, таърихша. Баъд ма қатъи ё гуфти ҳамн гапо, баъд ма гап мезанам, ку таърих да чӣ хел совпадать мекунад, аз куҷо мегиранд и гапошона. Аксарш ай шикамаш гап мезана, гапора дуруғай, фантазияо мегӯянд, мечи пайғамбара хӯрдан, инетари кардан, аждаҳора дандонаш 100 сол дар болош раҳ мегардӣ. Ё фантазиёра, ё фантазиёра. Ман ёра баъд якта якта баъд мекашам, сари масъалада меёрам, баъд суҳбат мекунем. Боқӣ то рӯза Худо нигаҳбонтон. Автостадияи Астана, бигем, хуш омадед. Муборизаи ма гуфтам, ку Эмомалӣ брачка то дих ки ма қатъи наё мубориза мебарам. Муборизаи ма аз ин ба баъд қатъи афсонахоно ба ном мулло, шайтон, мардума заиф кардан, тамоми мушкилие ки Эмомалӣ сари мардум эҷод мекунад, ӯра дар калаи Парвардигор бор мекунанд ино. Муборизаи ма зидди ино мебурояд. Ино ки то чанд Худоро гунаҳгор кардан, фикр кунам, ки Худованд дар дили ман андохт, ки хеки паданалата дига мана қарор намемонани. КамАЗ ҳуй бихӯра тормозаш. Охир КамАЗда бояд 60 тонна бор кунӣ, 120 тонна бора бор карден дару КамАЗ, кутал доварден, тормоз ҳуй шид. Иҷа айби ма чиай? Ё мехезанд, мегӯянд, ки ман ёра киштам, ӯ киштан, ё кимра гирифтан, заҳрнока истифода бурдан аз хиникӣ, ки Эмомалӣ свет намета, отопление шона киштагӣ аст. Ё хестан, и мурдора да калай ма задестан. Киҷое да чизе шава, ма гунаҳгор, ма гунаҳгор. И чӣ гап аст, ки худошон худошона кишта, қотила бегуноҳ карда, мара гунаҳгор кардестан? Ана михел Худованд дар дили ма дохт, ки ма дига зидди шумо мубориза барам. Ҳар як навортона мекашам, оилатона, занотона, ки шуморо чӣ хел фан карден, чанд сум мегирен, маракаравитон чанд сум аст, ҳар яктатона дар болои қолин чӣ хел ҷанг мекунен. Ду кас ки яктат баъд мегӯи, қолин чанд сум еста, хабинақа сумша метам, ним сумша ту биги, нимша ма қолина бигирам. Савдоотона, паласои болои мурда да ҷанги ҷанҷолотона, ҷанозатона, ставка пулотона чанд сум мегирен, дар уҷа камбита хафа шидан, рӯзои ҷумъагиву хайри худои пулкор кардан, тақсим кардан, чаридан, ҳамаи ёра ман меёрам ба зиндагиномаи ислом, манам хел баробар мекунам, ку кадомишда шумо туғрӣ мегиред. Дар уҷа мақад шумо гап мезанам. Шумо шайтонен, дизден. Ба Худо, ай номи дин и қадар зиндагии хушу хушбахтона карден, аз номи дин и қадар и миллата ғулому заифу хаста карден, шумо муллоҳо карден. Аз ин ба баъд муборизаи ма қатъи шумо аст. Фаҳмидед? Тайёрита бибинед. Эшони ботиксе, Ҳоҷи Мирзои, намедонам, любой тасти дига, тайёрита бибин. Полный рост ма мегум, ку тамоми зиндагинома тама мебурорам, мемонам байни мардум да, ки ту чӣ кора медӣ, чӣ кор мекардӣ. Вале як информатсияи дига ҳам ҳастай, омадагӣ аст, ки як хоҳари Ҳоҷи Мирзо камтар, бигем, дунявӣ буд, Ҳоҷи Мирзоро гӯш кардагӣ нест. Худи ҳамон Ҳоҷи Мирзо ё заҳр дода киштагӣ ҳастанд хоҳарша. Хоҳарша, вале номшам гуфтагианд, заҳр дода киштагӣ ҳастанд, то ки дига Ҳоҷи Мирзо популяр нишидеста. Гуфтае, ки охи ту мулогита кардам, бигӣ май пай зиндагии худмам современный сараш, бигем, ки ами румоли кулобӣ, бигем, амо остинкалта, обычный зиндагӣ мекардааст. И Ҳоҷи Мирзо ӯра сатр ки ита, ки ту мара шарманда наки, тарику тарику, вай пай зиндагӣ будааст. Ҳамуро мега, хай, аки бо будааст дохи зиндагиш, бигем, ай пай зиндагиш будааст. Ҳоҷи Мирзо мара гуфт, мо аснодша дорем, ки Ҳоҷи Мирзо, яъне ки хеле китоб питоб надоранд. Ҳоҷи Мирзо яке аз заиф шид ҳукумат даку, яъне ки ин кора ҳукумат қатъия ҷоя кардан, заҳр додан, хоҳарша киштан. Баъд аз ӯ ҳукумат Ҳоҷи Мирзоро қапида овард, делаш кардагӣ аст за убийство хоҳари худаш. Баъд аз ҳамун дига заиф шид ва дига бигем ки арӯси ҳукумат шидагӣ мега, ай ҳамуҷа шидагӣ аст Ҳоҷи Мирзо. Бигем ай ҳамуҷа арӯси ҳукумат шид. Аввалан буд арӯсиша, и хеле бигем ки 50% арӯс буд, баъд 100% арӯс шид дар ҳукумат. Ҳар коре ки ҳукумат мекуна мега, и мега мекуна, намо аст. Яъне ки бибинед, Ҳоҷи Мирзо хоҳари хича киштагӣ аст барои манфиат, барои нами дина истифода бара, пул кор куна, кайф куна, Прадо сувор шава, хона бигира, духтари 17-соларо кайф куна, бигарда мардума зачумарит куна, истифода бара, аз ин баромадо пул кор куна. Хоҳари хича киштагӣ аст. Реально. Ман ира пеши худам нагуфтестам, бародарои аз ҳамун Кӯлоб аст. Баромад гуфт, инами чиз ҳақиқат дора, инами чиз аст. Ва ин чиза мо медонем. Номаш аз хотирам рафт ҳамун хоҳарша. Ҳозир дута духтар дора мега, дута духтараш Ҳоҷи Мирзора ку кардан хе кашида партуфтага, гӯш намекуна мега ки. Медона духтарош ки нами бигем ки ҳоҷи киштагӣ аст, очаша заҳр додагӣ аст. Духтарош медона мега. Уже хит кардагиам, последнее время хит кардагиам ки духтари сопа солим занаки буз балай фасон занак буд мега, духтари хушрӯ буд. Инами киштагӣ аст мега. Вале бисёр сиру асроро доранд ё дар тай куншон. Ёро мековем, меброрем, меорем ва медонистагӣ инсонҳо ҳам дигар меброянд дар майдон меган ҳолати ёра. Уна вақт баъд медонем ки диндоротон кӣ буд. Уна вақт медонем ки шуморо кӣ ба роҳи Худо ҳидоят мекард. Инсоне ки хоҳари худша киштагӣ, инсоне ки бигем фалон фалон коро кардагӣ, инсоне ки мардума фан кард, духтарора гирифтагӣ, инсони пули мардума гирифтагӣ, шуморо фақат ба роҳи хубиҳои пайғамбарро, дина ҳидоят мекардагӣ. Ҳазрати Умар аз чап то рост 16 поргӣ дошт. Бирен шкафи Ҳоҷи Мирзоро ҳуй кунед, чанд ҷелак дора. Бирен ҳуй кунед. Бирен эшони ботикса бибинед, чанд ҷелак дора. Ҷелакош дар куҷо духта мешавад закасное. Материалош ай куҷо меяд, чӣ хели материал аст. Соати дастша бирен бибинед, патинкаи поша бирен бибинед, мошинша бибинед. Иё ягон Амирулмӯъмининанд ино? Киян ино? Амирулмӯъминин либоси поргӣ қатӣ мегашт. Ина эшонотон имрӯз хонобод бош. Астана дар майдон против и шумо. Решотон акина хел кардан, резинка бизанен, тайёр шед. Мо дар майдон кашмакаши зиёд дорем аз пеш қати шумо эшоно. Қати шумо барои чӣ? Медонед? Хитон медонед, барои ки шумо мардума заиф кардед. То ки мардум инаи рӯз бия бизана. Ҳаққи мардума талаб карданда нагуфтем ки бихи бачам ҳақта талаб кун. Дар бари мардум наистодем, дар бари золим истодем, мардума успокоит кардем фақат. Барои ана ҳами дар майдон мо қати шумо кашокаш даем. Тайёр шем, кашокаш қатима. Тамоми зиндагиноматона рӯи экран меорам. Тамоми зиндагиноматона. Газ шабаҷа кокулота бибанд, уриш нест, ай шумо кокулай. Кокулотона нахел бибанден. Уна як қунтаи дигили дига дорен дар ҳамуҷа, як қунтаи шогирдотон айку. Урам дар бартон бигирен, ҳама каса кокулчотона майда бофӣ кунед дар уҷа. Хомӯш. Душанбе зебои ватани ман, орзу дорен дидан. Не, мо орзуи озод кардани мардуми тоҷик аз ғуломӣ дорем. Аввалин орзуи мои аст. Ҳамини. Аз ӯ пеш орзумон ӯ аст ки ин коре ки мо мекунем, ки дар ҳузури Парвардигормон рафтем, саволу ҷавобмон осон бошад. Ҳақ нахӯрдем, ранги мо дуздӣ накардем, мошенникӣ накардем, бозингар набудем, пули мардума кассабозӣ дига бозиҳо накардем. Як одамеро биёв, 39 даромадагим. Ангуш қатъӣ нишон медиҳад ки ин бача пули мара гирифт ё ин бача мара фан кард. Як одама биёр, биброя ошкор, исботиш қатъӣ доказат куна. Доказат куна як одам. Як одамеро биёв, бия исбот куна, мара бигӯяд ки ман пулша хӯрдагим ё кор бурдум, кидатш кардам, ё бурдум дар ягон ҷо партофтамаш, дар раҳ партофтамаш, қатъима буд, Ма дар раҳ кидат кардам, як одамеро биёрем, бояд ки не бачаи нами кора кардагия. Фаҳмидед? Ин хеле одам ёфт намешавад, дар дунё ёфт намешавад, барое ки накардам ин кора. Ма миллион одамеро меорам, ки миллион одамера бовар кунед, арақ мефурӯхт, магазини арақ дошт, чандтоша ма меорам. Миллионаки зиёди бада, не ки то 20та то 30тара метавонам пайдо кунам, биёрам. Ба Ҳоҷи Мирзоро пул медоданд, спирт завод доштанд, спирт қатъи бизнес мекунанд, спирт медроранд, спирт меброранд, наркотик движение мекунанд. Ҳоҷи Мирзоро пул додагиян, нахел бироварда пул медоданд. Ё эшони ботиксаку Худованд ба касбу корат барака батия, ӯ арақфурӯшай. Намега, э бача, ту чӣ кор ҳастӣ? Пула битеку руда нигоҳ намекунад, ту ки, ай киҷо гирифтӣ? Ҳалол аст ӯ пул, ҳаром аст, ҷайби вода ҳалол мешавад. Ана не ки як масъала шава, Худованд масъалаи қарзаӣ гуфтааст. Худованд масъала ҳалол кор ки бача, малол бихӯ, луқмаи ҳалол дошта бошӣ. Онаи дурӯғ зана ягонта луқмат ҳалол нест, аммо эшонора дар ҳолати дару минтақа як кас дар кӯча хоб аст, як кас бигем як зан хирок надорад, ту паданалат комбайн ворӣ мезанӣ дар оҷа шикамта якуми, дуюми, сеюми, чорум, она тоғбарав ҳалол аст, батра ҳалол аст. Дар ҳам қишлоқ агар бирай ё дар ҳам минтақае ки шумо ташкилӣ задестен агар бирай, 100та гишна меёвӣ, 100 сағира меёвӣ, 100 ятим меёвӣ, 100 бевазан меёвӣ, 100 кампири бемор меёвӣ, 100 мусфеди бемор меёвӣ, ки зиндагӣ надоранд. Шумо якуми, дуюми, сеюми, чорум, панҷум, вазифаи шумо ходими динӣ аст, ки вақте як ҷо рафтӣ, бояд аз ӯ минтақа огоҳ шавӣ, бигардӣ, бибинӣ. Яъне ҳамин инсони маърака карда истода соответствовать мекуна. Баъд мешинед ҳаҷ рафтан, агар 7 дари ҳамсояи чап, 7 дари ҳамсояи рост, агар нотавон боша. Шумо чанд борӣ рафтен ҳаҷ? Нагуфтен амо одаме ки шуморо ҳаҷ бурдеста, биё ҳамира дар фалони инсон хайр кунем ҳамин пула. Не, барои реклама, селфи, ҳаҷ рафтан дар кор аст ку, аз уҷа шишта бо камтар таъсираш болотар аст. Бояд бишини ҳаҷ бирай, уҷа реклама кунӣ. Тамоми зиндагитон ҳаром аст, ман инро исбот мекунам, метам. Барое ки ҳаром хӯрден, ҳаром пӯшиден, ҳаром кор карден, Худоро бадном карден, пайғамбарро бадном карден, аз номи суи истифода бурден, ҳаром зиндагӣ карден. Хонаи шумо ҳаром аст, хонаи камбағало нест. Ман инро исбот мекунам, метам шумода. Далелиш қатъи, фактиш қатъи исбот мекунам. Тайёри таби нешонӣ ботикс. Лавот неқа кадаги аждаҳор аст, дандони балаш 100 сол раҳ мегардӣ. Болои аймад аба биро 100 сол на качатса мекунӣ ту. Ман шуморо шарманда накунам, агар на болои мардум, пеши мардум кунтон алич накунам, намондам, шумо дар рӯи ман туф кунед. Боқи хонатон обод, ихтиёр дорен далчи.